салом, имрӯз рӯзи 16 тағйир аст. ба охир расидани ин ҳадаф 21 рӯзи тағйири ман наздик шидастем. бояд раванди омӯзиша, раванди наворгириро мураккабтар кунем. хуб, ман тақрибан аз соли 2016 вақти китоби Саидмурод Давлатова ман ва пула гирифтам, хондам, тафаккури тиҷорат, тафаккури бизнес кардан дар ман пайдо шуд ва аз ҳамон замон ман тиҷората оҳиста оҳиста сар кардам. то ин ҳол, то имрӯз тақрибан 15-16 тиҷорат анҷом додам ва миқдори 280-300 ҳазор сомон қарздор шудам. барои чӣ ман инҳоро гуфтастам? вақте ки ин ҳадафи 21 рӯзи тағйири ман ба анҷом мерасад, ман мехоҳам ин хатогиҳое ки дар тиҷоратам дар ин муддат анҷом додам рӯйхат карда пешниҳоди тамошобинӣ кунам.